салом дӯстон, шаби гузашта ҳам як қатор бозиҳо аз чор гӯшаву канори дунё баргузор гардиданд ва муҳимтарини онҳоро бори дигар ба ёд меорем. Медонед ки ягона дастаи ҳоло ба бох рӯбарӯ нагардида Байер Ливеркузен аст ва қариб ки дар мусобиқаи аз ҷиҳати нуфуз дуюм дараҷа онҳо ба мағлубият дучор мешуданд. Қарабоғ метавонист қаҳрамонӣ кунад. Дар Арабистон бошад, вазъияти Роналдо турб аст. биёед лайки қиматбоҳои худро гузоред. Баъди ин мо идома медиҳем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро тоб рақобатҳо интизор мебошанд. МЮ омадани Эвертонро интизор аст. Жирона баъди ин қадар мағлубиятҳо қувваи худро бо Осасуна месанҷад. Тоттенхем ба меҳмони Астон Вилла меравад. А дар бозии муҳими ҳафта Ливерпул вомехӯрад бо Манчестер Сити. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бузӣ дар комментарияи ин видео. зидди бозингарони дастаҳои дигар агар ҳарифон зур бозӣ мекунанд, дорӯи зидди Роналдо ё худ антибиотики ин мардаки мағрур худи мухлисонанд. Барои вайрон кардани сари бозингари португалӣ аллакай бечора дигар кори бузург кардан дар кор нест. Фақат номи Мессиро аз минбарҳо баланд дод мезанӣ ва ҳамаи кор худ ба худ ҳал мешавад. Имконияти хуби маҳрумшавӣ аз чемпионӣ дар кишвари Саудӣ Роналдоро сарвайрон не, балки метавонад девонакасал кунад. ин маврид дастаи Роналдо Ал-Насри Саудӣ аз тими миёнаҳоли чемпионат бо номи Ал-Раед шикаст хӯрд. Бох назди мухлисони худӣ бо ҳисоби 1-3 ба назарам тамоми ормониҳои қаҳрамонӣ дар лигаи дохилиро зинда ба гур бурд. Як голи Яҳьё зидди 3 голи ҳарифон албатта 3 хол намеорад ва он 3 холи эҳтимолӣ бо як мусовии дигар дар даври пешин фақат ва фақат ба Ал-Ҳилол нафаси тоза мебахшад. Бар зами шикасти Роналдо ҳамчунин як қатор бозиҳои Лигаи Аврупо ҳам доир шуданд ва онҷо албатта ҳангомаҳо ҳам буданд. Масалан, мусовии хонагии Қарабоғи Озарӣ зидди Байер ба қавли сенсатсияи бузург аст. Дастаи Алонсо дар ин бозии сафарӣ ҳатто метавонист ба аввалин бохти мавсимӣ рӯбарӯ шавад, вале Патрик Шик дар дақиқаи 92 аз ин шармандагии олмониҳоро раҳо кард. Акнун дорусозонро зарур аст ки дар бозии ҷавобӣ зидди озариҳои якрав давое биёбанд, зеро мусовии 2-2 набояд дар олмон дигар такрор шавад. Рома бошад баъди омадани Дероси нисбати ҳеҷ касе раҳм надорад. Аз ин миён албатта агар Интерро истисно кунем. Ғайр аз дастаи Милан, Рома дигар ҳамагиро мағлуб карду ин навбат бошад дар Лигаи Аврупо фаворит буданашро нишон дод. Пирӯзии бузурги 4-0 дар стадио Олимпико зидди Брайтони таърифӣ албатта кори бузург аст. Агар бозии дастаи Роберто де Зерби чунин бошад, пас топ дастаҳо метавонанд атрофи даъвати ин мураббӣ фикрҳоро дигар кунанд. Ливерпул ҳам мисли Рома ба ҳарифаш дигар 7-8 накарду аз сафар бо пирӯзии 5-1 баргашт. Голҳои зиёд ба дарвозаи Спартаи Чехӣ албатта аз оне мегӯяд ки ба бозии зидди Сити ҳамагӣ тайёранд. Муҳимтар аз ҳама дар бозии асосии лигавӣ зидди Сити пойҳои Нунес дигарбора каж нашаванду Макалистер ҳам ҳамшаҳрии Месси буданашро нишон диҳад. Вале дар бозии навбатии Лигаи Аврупо миёни Аяксу Астон Вилла бар ивази гол кортҳои сурх зиёд шуданд. Дастаҳои холландию англисӣ агар бо гол якдигарро хафа карда натавонистанд, дар гирифтани корти сурх ҳисобро баробар карданд. баъди ронда шудани Гойер ва Конса аз майдон ва ҳисоби 0-0 дар Амстердам, натиҷаи ин рақобат дар Бирмингем роҳи ҳалашро пайдо мекунад. дар рақобат миёни дастаҳои португаливу шотландӣ бошад баръакси бозии пешин гол зиёд шуд. бозӣ миёни дастаҳои Бенфика дар Рейнҷерс дар шаҳри Лиссабон бо 4 гол ҷамъбаст шуд ва мусовии 2-2 дар бозии аввал албатта касеро сахт наранҷонд. Португалиён метавонистанд дар ин рақобат 2-1 пирӯз шаванд, вале бозингаронаш бо номи Голсон ба ин кор розӣ набуд ва бо автоголи хеш ҳисобро 2-2 намуд. Хулас ки ин ҷо бозии ҷавобӣ ҳамаро ҳал мекунад. дар Фаронса бошад Олимпик Марсел дар замини хеш бар рақиб раҳм накард. 4 голи беҷавоб ба дарвозаи Виллареал дар бозии аввал албатта барои рохати даври баъдӣ корро хеле осон кард. ҳам дастаи фаронсавӣ майдонзур буданашро нишон доду ҳам Абамеянг бо 2 голи хеш исбот кард ки ӯ чун ҳамлавар то ҳол зинда аст. дастаи мубориз баҳри мақомҳои ифтихорӣ аз Италия бо номи Милан ҳам дар бозии якуми Лигаи Аврупо дар голзанӣ хун надошт. Миланиҳо дар замини хеш Славияи Прагаро қабул намуда 4 гол ба дарвозаашон заданд. Ҳарчанд 2 гол ҳам сар дода бошанд, пирӯзии 4-2 ба назарам дар ин хел дуэл ҳамаи чизро пешакӣ ҳал кард. Зеро ҳам Жируни пирголзаниро фаромӯш накардаву Пулишам тандуруст аст.
бозии охирини лигаи Аврупо миёни Фрайбурги Олмон ва Вест Хэм Юнайтед аз Англия бошад камгол сурат гирифт. Агар голи мизбонон дар дақиқаи 81 дар иҷрои Григорич намешуд, рақобат дар Англия аз ҳисоби 0-0 оғоз меёфт. Вале ғолибони феълии лигаи конференсия албатта ки дар замини хеш даст ба кор мешаванд. Ҳарчанд ин мавсим лондониҳо заифам бошанд, вале зидди Фрайбург албатта аз осмон ситора фаровардан дар кор намешавад. امروز 8 март бозии аввали даври якашниҳои ҷоми қаҳрамонҳои конкаф ки дар он дастаҳои Интер Майами ва Нашвил вохӯрдан ба анҷом расид. Дастаҳо дар варзишгоҳи Геодис парки Нашвил бозӣ карданд. Ин рақобат соати 5 саҳарӣ ба вақти Москав оғоз шуд. Бозӣ бо ҳисоби 2-2 анҷом ёфт. Дар дақиқаи 4 Ҷейкоб Шеффилбург ҳисобро боз кард. Дар дақиқаи 46 бозингари канадагӣ дублро ба самар расонд. Интер Майами тавонист як голро пас аз 6 дақиқа бозпас бигирад. ҳамлагари аргентинӣ Лионел Месси аз паси ҳамлагари уругваи Луис Суарес ба дарвозаи рақибон гол зад. Дар дақиқаи 95 бозингари уругваӣ бо як паси нимҳиматгари Испанияи Серхио Бускетс ҳисобро баробар кард. Интер Майами бо шарофати пирӯзӣ дар ҷоми Кубоки Лига мустақиман ба марҳилаи яккашфинал роҳ ёфт. Хотиррасон мекунам ки ғолиби қаҳрамонҳои кунунии Конкаф ба ҷоми байниқитавии соли 2024 ва ҷоми ҷаҳони клубҳо дар соли 2025 рохат мегирад. Бозии ҷавобии Интер Майами бо Нашвил шаби 13 ба 14 баргузор мешавад. Лионел Месси бошад дар бозии сеюми пайҳам гол зада силсилаи голзании худро ба 4 бозӣ расонд. Ҳамагӣ дар 4 бозии ин мавсим футболбози 36-солаи аргентинӣ 4 гол ва 1 ассист дорад. Суарес бошад аз Месси беҳтар. Ӯ дар 4 бозии мавсим 3 голу 4 паси головар дорад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.